Салом алейкум, бародарои аҳли ислом. Инами набиракҳои мая. Модари ҳамиё дар шаҳри мусофирӣ коркунӣ рафта, бепатент кор да қабулш накардиян. 4 моҳ шид, 5 моҳ шид, амҷа бекор хова. Илтимос, ина почакҳои бачаакша би, чӣ хел шидагия. Почааш да чизе биромада, чи захме биромада, ира би, ама варама. Шабу то саҳар хона мераи бачаакш. Инами сета, яки дигаршам ина касалан. Инамиё, ина, бародарои аҳли ислом, бутонен ами духтари мада ёрдам кунен, раҳпулиша бигирем, битен, бача пеши бачаву духтаракош биёя. Илтимос, бародарои аҳли ислом. Ина, ина духтараш, ине бачаакш боша, гипоксия, майни сараш да кислород намераса. Илтимос, ами фарзандои ма ёрдам кунед, ами набиракҳои ма ёрдам кунед. Ина почакҳои бачи мара бинед, чӣ хела. Илтимос.